салом алейкум дӯстони азиз, инҷо ҷои посредникон нест. Танҳо мо дар хизмати мардумем ва бо мардум ҳастем. Имрӯз се хона, се квартира, се ҷои хоб, се семья дар кор аст. Дӯстони азиз, касе ки ба зану фарзандш аст, бигзор кӯдак ҳам дошта бошад, пас ба номерҳое ки дар болои экран мегузорем, 1 ва 2 сеюмаш бошад. кадоме ки зан аст, марҳамат занг зана, сеюмаш занак аст, номерҳоро танҳо дар зан дода мешавад. Ва 2 нафари дигараш мардак аст, метавонем зан ё мард занг занем, пурсем. дар бораи квартираҳо ма гап мезанам. Якумаш сехонага аст, қатъи хазайниш тоҷик аст, сехонага аст. 2 хонааш зайнит аст, 1 хонааш холӣ аст, шояд 2 хонааш ҳам даҳад то холӣ аст. нархи хона аз худи ин номерҳое ки дар болои экран мебинед метавонед занг занед, пурсед. худатон прямой дар байн ягон намуд посредник нест. худи хазайнҳои хона тоҷик ҳастанд ва ба тоҷикҳо шумо занг занед. мардуми мо дар шаҳри Екатеринбург, шумо бисёр квартира мекоҳед, бисёр ҷои хоб мекоҳед ва ман боварӣ дорам ки баъзеатонам фиреб хӯрдаед дар ин ҳолат. ба ҳамин хотир дӯстони азиз, шумо метавонед ба ин номерҳое ки мо мемонем, яъне услугое ки дар YouTube дар канали мо ҳаст, ҳамаш бепул аст. агар ба шумо одам дар кор шавад, квартира дар кор шавад, ба номерҳои мо занг занед, пурсед, фаҳмонед, мо дар YouTube мемонем. ана ба шумо агар хона дар кор бошад ё квартира дар кор бошад ё однокомнатный дар кор бошад, марҳамат ба ин номерҳое ки дар болои экран мемонем занг занед. ҳозирашда ҳаст 1 сехонага ки 2 хонааш холӣ аст, 2 хонааш холӣ аст, 1 хонааш худашон меистад. ана мардак фақат семени мегирад. дуюм хона 2 хонага аст, 1 хона да зани шавҳар аст, бахшиш 1 хона да зани шавҳар астай, дуюм хонат бошад агар холӣ аст. нархаш дар ин номерҳо метавонед занг занед ёе ки аз ман пурсед. дӯстони азиз, сеюмаш танҳо 1 зани тоҷик бо ҳамроҳи шавҳараш зиндагӣ мекунад дар 2 хонага. ремонташ беҳтарин аст, ремонт кардагӣ аст, ремонташ бад нест. мақсад зан бо шавҳар зиндагӣ мекунад, 1 зану шавҳари дига гирифтанӣ аст. марҳамат нафароне ки нав арӯсак ҳастанд, нафароне ки танҳо зану шавҳар дар шаҳри Екатеринбург зиндагӣ мекунанд, марҳамат ба мо муроҷиат кунед. номерҳои ма 082 69 5 агар шумо зан бошед, марҳамат муроҷиат кунед. барои оне ки занак номраша мондааст, ба ҳамин хотир. дӯстони азиз, то боздед видеоро поделиться кунед агар ба шумо дар кор набошад. овозам паст шуд дар инҷо. дигар касом аст дигар хел нафаҳмад гуфта овозро паст кардем. мо дар ҷои кор ҳама вақт дар хизмати шумо ва бо шумо ҳастем.